Ассалому алайкум, иштирокчиёни марафон, хушомадед. Боварӣ комил дорам, ки баъд аз гузаштани марафон бисёр тағйиротҳо мешавад дар тафаккури шумо, дар пешравии кори шумо. Хулоса, афзоиши беҳад калонро мебинед. Ҷаҳонбинитон камеам бошад дигар мешавад. Мавзӯи имрӯзаи мо эътирозҳо, яъне отказҳо, возраженияҳо, ки ҳамаи мо бо эътирозҳо дучор мешавем, чӣ дар зиндагӣ, чӣ дар корамон, чӣ дар ҷомеа ва ғайра. Ва қобили қайд аст, ки дар ҳаёти инсон ба якчанд масъалаҳои муҳим бархӯрдор мешавад ва вобаста ба онҳо мо бояд ҷавоби дурусту комил лозим аст. Барои ҳамин вақте ки мо шахсеро ба кор ё ки ҳамчун харидор даъват мекунем ва ба онҳо имкониятҳои пулкор карданро мефаҳмонем, дар вақти суҳбат бо якчанд намуди эътирозҳо аз тарафи онҳо дучор мешавем. Онҳо эътирози худро, яъне норозигии худро баён мекунанд ё аз ягон танқисӣ мекашанд. Дар ин ҳолат мо метавонем дигар ба он шахс, яъне мулоқотамонро давом надиҳем, сараш диҳем, эътирозҳояшро коркард накунем. Ва мумкин ки ин кас яке аз лидери бақуввати мо мешуд ва мо ӯро аз даст медиҳем, ё ин ки намояндаи ягон компанияи дигар ё худи фабрика ӯро коркар карда обработка карда мегирад. Барои ҳамин мо бояд бо якчанд эътирозҳо, ки доимо бархурдор мешавем, шинос шуда ба онҳо коркар кунем, яъне попробовать кунем ва кӯшиш кунем, ки ҳамон касро аз даст надиҳем. Якум эътироз ин ман боварӣ надорам. Ин хислат қариб ки дар ҳама ҳаст ва дилхоҳ кореро ки мо накунем, аз натиҷааш боварӣ комил надорем, ки ҳамон чизи мехостагии мо мешуда бошад ё ин ки не. Агар ки шахси ҳамсӯҳбати шумо гӯяд ман боварӣ надорам, мо бояд бо як муомилаи хуша номашро гирифта гӯем ё ин ки нависем. Вай шахсро ман Муниса номгузорӣ кардагиам. Акнун мегӯем ё ки менависем, ман номашро гирифта: Муниса, ман ҳам ба монанди ту боварӣ надоштам, лекин ҳамшариконамро дида, ки онҳо ба чунин натиҷаҳои баланд расиданд ва аз худам пурсон шудам, чаро ман ба монанди онҳо шуда наметавонам. Онҳо ҳам мисли ман одам ва ман ҳам агар омӯзам, кӯшиш кунам, ҳаракат кунам, сабр кунам ва ба мақсадҳои гузоштаам мерасам. Яъне мо мефаҳмонем, ки мо корро сар накарда, ягон амал роли иҷро накарда, ки дар мо аз куҷо боварӣ ҳосил шавад, ки кори сар мекардаи мо амалӣ мешавад ё ин ки не. Барои ҳамин, барои ба натиҷа расидан, аввал иҷрои амалҳоро сар кардан дар кор аст. Эътирози дуюм ин пул надорам. Пул надорам гӯяд, яъне муҳтоҷи пул аст, ё ин ки пулам дошта бошадам намехоҳад, ки барои харид сарф кунада, яъне ягон баҳонаҷӯӣ мекунада. Ва агар ки шахс аниқ пул надошта бошад, аз самими дил барои пул кор кардан кӯшиш ва ҳаракат мекунад. Мисол, агар ки дар аввал худаш пул надошта бошада, метавонад аз ҳисоби дархостҳо, яъне заказҳои наздиконаш заказ ҷамъ кунада, ё ин ки агар тариқи интернет кор карданиш бошад, группа сохта, дар ҷои зисташ боз ҳамон шахсонро дар он ҷо дохил карда заказ ҷамъ кунад ва аз он фоида бинад, яъне оборот медиҳад, одамонро ба кор даъват карда бизнес ва сохтори худро месозад. Ин ҳамаш аз хости одам ва амалҳои иҷро мекардагиаш вобастагӣ дорад. Акнун мо ба Муниса чӣ мегӯем? Муниса, ман туро мефаҳмам, чунки худам дар ин ҳолат будам. Вақте ки ман ба ин бизнес омадам, пулам набуд ва барои ҳамин ман ин ҷоям. Ман омадам, ки пул кор кунам барои ҳозира ва ояндаи худ ва фарзандонам, ки ҳама тарафа таъмин бошанд. Ба падару модарам кӯмак расонам. Медонӣ, ки маоши фабрик ин як меъёри муайян нест, яъне команда калон шудан мегирад, маошам афзоиш ёфтан мегирад ва ин бизнес меросӣ шуда метавонад, яъне бизнеси тайёри туро фарзандонат давом дода афзоиш меёбанд. Барои ҳамин ман ба ту ин пешниҳодро дода истодам, хубтар фикр карда биро. Эътирози сеюм ин вақтам нест. Як ҳаёт кори мекардагии мо тамом намешавад, як ҳаёт вақтамон ба чизе намерасад ва дар ҳолати зарурӣ ҳам мешавад, ки мо вақт ҷудо карда наметавонем. Мо мардуми тоҷик шубриҳо серфарзанд, сермеҳмон ва доим серкор ҳастем. Ба монанди худам манам соҳиби 4 фарзанд, ки сетуаш майдаҳа ба нигоҳубин талабот доранд, хона, ҳавлӣ, агарод, кори хона, авқот, ба монанди ҳамаи ҳамин занҳо. Ва ман ҳам боз дар Фаберлик, яъне вақт ёфта тариқи интернет кор мекунам. Чӣ тавр ман вақт ҷудо мекунам? Мо бояд нақшаи вазифаҳои ҳаррӯзаамонро пешакӣ дар ёдамон ё ки дар блокнот тайёр кунем.
мисол агар саҳар хестем, наҳорӣ кардем, шустушӯ, уборка, авқоти нисфи рӯзӣ тайёр кардем ва метавонем дар ин вақт як соат вақт ба телеграм дар чатҳои фаберлика аз хабарҳои навшинос шудан, каталог хондан, бо маҳсулот ошно шудан, бо навичаҳо кор кардан иқа вақт ҷудо ки кардем, боз аз пушти кори хона фарзанд, кори агарот и так дале боз вақт ҷудо мекунам барои инстаграм, пост, сторис мондан. Ҳамин тавр мо бояд кори ҳаррӯзаамонро пай дар пай иҷро карданашро ёд гирем ва иҷро кунем ва бовар кунед ба ҳамаи чизҳоамон вақтамон мерасад. Акнун ба Муниса чӣ мегӯем? Муниса, ҳа дуруст, як ҳаёт кори мекардагимо тамом намешавад, як ҳаёт вақтамон ба чизе намерасад. Медонӣ ки ман чӣ тавр мекунам? Ман вазифаҳои ҳаррӯзаамро пешакӣ дар ёдам тайёр карда, онҳоро пай дар пай иҷро мекунам. Барои чӣ ман вақти пурқимати худро ба тамошои консерту сериалҳо сарф кунам? Беҳтараш барои бозёфти пул вақт ҷудо мекунам ва боз фаҳмидам, ки танҳо, яъне як худи одам пул кор кардан хеле душвор аст. Агар мо аз шумораи зиёди одамҳо команда сохта сарҷамъ корро пеш барем, ҳамаамон фоидаи калон мебинем ва афзоиш меёбем. Эътирози чорум: наметавонам, ин барои ман не. Ростӣ ман ҳам ҳамин фикрро дар аввал доштам. Таҷрибаи корӣ набуд тариқи интернет, чанд боро афтода шуда будам. Баъд ҳамая фикр карда санҷида бомадам, анализировать кардам. Одамҳо тавониста истоданд, ҳам дар корхонаи давлатӣ кор карда истоданд, боз дар вақти холигиашон бо фаберлик кор мекунанд, яъне дутарафа маош мегиранд, яъне шароити оилавияшонро беҳтар карда тавониста истоданд. Ва ин барои ман як исбот, то есть як доказательство шуда буд, ки ва таъсирбахш шуда буд. Яъне ҳамон чизе ки ман барои хоная аз магазини оддӣ харидорӣ мекунам, лекин магазин ба ман падарка, на имконияти бизнеси худро сохтанро намедиҳад. Беҳтараш аз личный магазин дар фаберлик харидорӣ кардан мегираму дар ин муддат рафти корро ёд мегирам. Команда ҳаст, наставник ҳаст ва директор дастгирӣ карда истодааст. Лидерҳо я директорҳо корашонро дида, яъне копировать карда иҷро мекунам. Бинам дар хона мешинам, вақтамро ба фоида сарф кунам, худама дилбардорӣ карда кӯшиш мекардам. Акнун ба Муниса чӣ мегӯем? Ин фикратро фаҳмидан мумкин, лекин дар он вақт наметавонӣ, вақте ки системаи корӣ нест. Яъне ту намедонӣ ки чӣ кор карданат. Дастгирӣ аз тарафи на наставник, на команда нест. Дар командаи мо ту имконияти маоши зиёда 3000 сомон карданро дорӣ. Барои ин тарзи корро ёд медиҳем ва дастгирӣ мекунем. Вақте ки ман фикри беҳбудии оилаамро мекунам, ва дар ман шавқу раҳбати зиёди коркунӣ бедор мешавад, яъне фаъол мешавад, яъне ман ба мотиватсия ин медиҳад. Агар ин барои ман наметавонам ва ҳеҷ кор накарда мешиштам, то ҳол соҳиби на дониш, на таҷриба, на маош ва шахси дар худбоварӣ дошта намешудам, чунки ман ҳам ба монанди аксариятҳо ба худ боварӣ надоштам. Биё сар кунем, вақташ мешавад, ки ба ман раҳматам мегӯӣ. Эътирози панҷум: ин фурӯхта наметавонам. Ин намуди эътирозро бисёр дида мешавад ва ба фикри ман ду намуд қадди маънидод кардан мумкин аст. Вақте ки мо маҳсулотро сумка мехариму болош ба пул монда, корхонаҳо ба бозор, ба хонаҳо ба бурда мефурӯшем. Барои ин гуна намуди фурӯш асос ин ки фурӯшанда бояд характеристикаи маҳсулотро донад, аз худ кунад, талаботи харидорро фаҳмида, бояд ҷиддӣ ва бо боварӣ ба харидор тавсия карда тавонад. Вақте ки харидор мебинад, ки шумо бо як боварӣ ва кафолат маҳсулотро пешниҳод карда истодаед, чизе дар кориша албатта харидорӣ менамояд. Дуюм, ин вақте ки мо намефурӯшем, харидорӣ менамоему барои истифодаи худ ё хешу тавора, мо фақат ба бизнес, яъне ба кор даъват мекунем, моҳияти бизнесро мефаҳмонем, то есть суть бизнеса. Всё равно аз магазини оддӣ харидорӣ менамоянд, лекин дар он ҷо на падарка, на барои тавсия ва одам оварданамон маош намедиҳанд. Ҳамаи инро агар бизнес партнёр, ҳамон шахс дарк кунад, фаҳмад, дигарҳоро ҳам ҷалб карда метавонад, чунки дар ин ҷо ҳама фоида мебинад. Мисол, ман хонашин ҳастам ва ба ҳеҷ куҷо рафта фурӯхта наметавонам. Ман тариқи интернет, яъне продуктову корзина сохта аллакай клиенти доимӣ пайдо кардагиам ва онҳо харидорӣ карда меистанд. Ҳамин тавра ман балҳои худамро пурра мекунам, ё ки аз ҳисоби онҳо бал мегирам. Акнун ба Муниса чӣ мегӯем?
ман намефурӯшам. Ман моҳияти бизнесро фаҳмонда маълумот медиҳам, фоидаашро мефаҳмонам ва онҳо харидорӣ менамоянд барои худ, чунки ассортимент калон аст ва онҳо ба шиносҳояшон ҳам тавсия мекунанд, шиносҳояшон ба шиносҳои худаш. Ҳамин тавр мо команда сохта товаробороти компанияро калон карда аз ин ҳисоб маош мегирем. Мо фурӯшанда дар инҷа не, ё мо яъне менеҷери компания мешавем, яъне ташкилотчии бизнес. Эътирози шашум ин шавҳарам ё ки ва хонагиҳо зиданд. Ин яке аз проблемаи бисёриҳо аст. Инчунин худам шавҳар ва наздиконамонро аз як тараф фаҳмидан мумкин аст, чунки онҳо фикри моро мекунанд, барои мо ташвиш мекашанд, ки мабодо ягон хатогӣ накунем, фиреб нахӯрем, банкрот нашавем, қарздор намонем. Ман боварӣ надорам. Барои ин бе ҷангу ҷанҷол, бе паника мо лоим оромона дар бораи компания маълумот додан даркор аст, ки компания дар ҳақиқат мавҷуд аст. Компания 25 сол аст, ки кор ва фаъолият карда истодааст. Ҳамаш расмӣ аст. Маркетинг плана ва бонусҳоя нишон дода фаҳмондан даркор аст. Ин ягон фирма якрӯза нест, ки имрӯз пул додию пагоҳ нест шавада. Вложения надорад, яъне мо пул дода процентҳояшро пойда наместим. Метиҳад менеми мо пул метиҳим, ҷояшба чизе мегирем, продукт мегирем, вай мо метавонем худамон истифода барем ё фурӯшем ё тӯҳфа кунем ё ин ки бартер кунем, яъне ба ягон чиз иваз кунем. Фаҳмонем, ки ин барои беҳбудии оилаамон ҳаст, яъне як гамонду шавад хоб немеҳа. Бисёри мардҳо фикр мекунанд, ки занам ки кор кард аз ман бисёртар пул ёбад, феълу рафтораш дигар мешавад ва онҳо инро қатъиян намехоҳанд. Лекин ҳеҷ кас ояндаашро пешбинӣ кардан наметавонад, ки чӣ шуданаш мумкин шавад. Барои ҳамин бояд оила даромади устувор дошта бошад. Анакнун ҳар як шахс дар саршавии кори наваш ба дастгирӣ муҳтоҷ аст, чунки аз дастгирии наздиконамон мо рӯйбаланд мешавем, қувват мегирем, рағбати коркунӣ мекунем. Агар дастгириро набинем, ҳеҷ гап не. Мо занҳо ҳама чӣ ба пуртоқат каме сабр карда, корамонро исбот карда, яъне доказать карда, корамон ки пеш рафт, боварӣ комил дорам, ки шавҳаромонам ва наздиконамон ҳамроҳ шуда моро дастгирӣ мекунанд. Акнун ба Муниса чӣ мегӯем? Боз ҳамон гапҳоям, шавҳар ва наздиконамонро фаҳмидан мумкин аст, чунки онҳо фикри моро мекунанд, барои мо ташвиш мекашанд, ки мабодо хатогӣ накунем, фиреб нахӯрем, банкрот нашавем, қарздор намонем. Ва боварӣ надорам, ман чӣ кор кардам? Намефаҳмонем ба Муниса. Ман бе ҷангу ҷанҷол, яъне бе паника мулоим, оромона дар бораи компания маълумот додам. Гуфтам, ки компания дар ҳақиқат мавҷуд аст. Компания 25 сол аст, ки кор ва фаъолият карда истодааст. Ҳамаш расмӣ аст. Маркетинг плана ва бонусҳои нишон дода фаҳмондам. Ин ягон фирма якрӯза нест, ки имрӯз пул додию пагоҳ нест шавад. Вложения надорад. Мо пул метиҳим, ҷояшба чизе мегирем, вай метавонем худамон истифода барем, фурӯшем, тӯҳфа кунем ё ин ки бар ягон чиз иваз кунем. Ин барои беҳбудии оилаамон ҳаст. Як гамонду шавад хоб немеҳад, гуфта мефаҳмонем. Хулоса, ман ба шумо 100% кафолат дода наметавонам, ки ин методҳои зидди эътирозҳо кор кунанд, чунки феълу рафтори ҳар як шахсро фаҳмида намешавад. Лекин мо бояд як кӯшиш кунем, пробовать кунем ва шанс диҳем. Мумкин ки вай шахс баъд аз мулоқот дилпур мешавад, ба худаш боварӣ пайдо карда, ҳавасманд шуда корро сар мекунад. Раҳмат барои диққататон.